Поён мекунем. Алҳамдулиллаҳ, ана ҳамин мавзеъ аст, ки мавқифи дуюми мо гуфтем, ки масҷиди Кӯҳ ё ки мазраа, ана ҳамон маконе, ки баъд аз он ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар Тоиф сангборон карда шуд ва тавассути ғуломон ва кӯдакон санг зада шуд, ба ана ҳамин ҷо омада, дар ҳамин ҷо такя зад. Дар тарафи дасти чопи мо боғе буд, ки ба Утба ва Шайба ибни Аби Рабиа аз онҳо буданд ва дар ҳамин ҷо такя зад. Ва онҳо ғуломе доштанд, аз Найнавони Ироқ буданд, аммо ғуломшон ба ӯ як ангуре доданд, гуфтанд, ки бира, ба ҳамон шахси хунолуд ҳамин ангурро пешниҳод кун. Ва Адас ба назди ин шахси хунолуд, ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва ангурро ба ӯ дод. Ангурро Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бисмиллоҳ гуфту хӯрд. Адас аз ӯ пурсид, ки ту кӣ ҳастӣ ва чаро туро заданду хунолуд карданд? Чӣ чиз аст, ки туро задан, хунолуд карданд? Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ҳамчунин Адас пурсид, ки Аллоҳ ки аст, ки ту хӯрданатро ба номи ӯ оғоз мекунӣ? Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷавоб дод, ки Аллоҳ Парвардигори ман аст ва ман фиристода, паёмбар аз ҷониби ҳамон Аллоҳ ҳастам. Адас бо дидани ҳикмат, тавозӯъ ва адабу хоксории ин марди хунолуд, яъне Муҳаммади набӣ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам имон овард ва дар ҳамон ҷо мусалмон гашт. Ана ҳамин мавзеъ, ана ҳамон мавзеъ аст, ки имрӯз бигем, инҷо дигар чизо ҳастанд. Инҷа боғ, маконе буд, ки боғи ана ҳамин ду нафари шахсияти бузурги тоифӣ буданд. Хуб, ба ҳамин Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз чиёша пок кард ва дар ҳамин ҷа, бигем, хуноша аз баданаш пок кард ва раҳашро давом дод. Боз бозгашт ба тарафи Макка, ба тарафи Макка рафт. Ҳанӯз амни Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 100% набуд дар Қурайш. Барои ҳаминам рафт дар ғори Ҳиро, дар ҳамун ғоре, ки мо гуфтем, дар ҳамун болои ғор баромаду, дар ҳамун ғор, дар даруни ғор даромаду, дар болои кӯҳи Нур, дар даруни ғор то як муддате дар ҳамун ҷо монд. Хуб, ана ҳамин ҳамун мавқифи дуюми мо. Ба чӣ хотир ба ин ҷо омадем? Яъне ин ҷо қадамгоҳҳои Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд ва он ҷое буд, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин ҷо такя зада буд. Ана ҳамин мавзеъҳо, мавзеъҳое, ки бигем, обод нашудагианд ва ба ҳамин шакл гуфтем, то ҳамун ҷо ана ҳамун мавзеъ ҳастанд. Ана ҳамун мавзеи боғи Утба ва Шайба ибни Аби Рабиа дар тарафи дасти рости мо. Хуб, ба ҳамин хати тамом, иншоаллоҳ. إلى أين وإلى أين؟ المصنع. خب، موقف سیوم ما در این سفر سیاحتی و زیارتیمان انشاءالله به مصنع، به فابریکه عطربراری شهر طایف می شود. انا بعد از آن بعد به میقاتگاه میریم. به مصنع بریم، به فابریکه عطربراری، عطرهای بگیم оригинал. Оригинал. Касоне, ки мехоҳанд атр бихаранд, агар метавонанд, ки ҳамҷо бихаранд. Саломат бошем, бародарони азиз. Чӣ ки шумо шунидед, албатта, дар шаҳри Макка заводе ҳаст, яъне фабрикае ҳаст, ки дар ҳақиқат худашон атр, яъне духиро мебароранд ва ҳар нафаре ҳоҷие, ки дар ин ҷо қадам ниҳодааст ва мехоҳад, ки беҳтарин ва яке аз беҳтаринҳои духиёро барои дӯсти рафиқи худ ё барои падару модари худ харидорӣ намояд ва ҳамроҳи худ гирад ҳамчун тӯҳфа. Бародарони азиз, вақте ки шумо ба Мадина мебиёед, мебинед ин қадар духиҳои зебо, қадар ки куртоҳои зебо. Ба Макка мебиёед, ин қадар мебинед ҷойҳои зебода духиҳо, атрҳои зебо мепӯшанд. Агар шумо ба тур, ба Бургантур биёед, Бургантур ба ҳамон маконе духӣ мебарад шуморо, ки шумо саросима нашида аз дигар ҷойҳо нахаред, аммо метавонед аз ин إلى مصنع. маконе, ки макони духӣ аст, яъне ҷои атрбарорӣ, шумо метавонед ҳамроҳи ин бародар рафта, аз ҳамон ҷо оригиналша харед, яъне духии аслиро харед, ки шумо чӣ хеле ки медонед, вақте ки духи аз завод ки баромад, агар 1 литр бошад. Дигарро даво мегиранд, 1 литри дигар руған қатиш мемонанд. Шояд ки чунин бошад, шояд ки набошад. Мо эра аниқ тасвир тасдиқ накардаем, тасдиқ накардаем. Ҳар он чизе ки дар шаҳри Макка ва Мадина буд, мо онҳоро ба дасти худ гирифта ва бӯй кардагем. Аммо ҳозир шаҳри Маккада, иншоалло, ба ҷои духӣ, яъне заводи духӣ мерем ва мефаҳмем, ки фарқияти ин духӣ аз он духиҳо дар чӣ аст. Шояд ки фарқияте дошта бошад ва шояд ки фарқияте надошта бошад. Тамошо кунед, мо аз ин масҷид, масҷиди Тоифӣ баромадем. Иншоалло, ки ба масҷиде мерем, ки масҷиди кӯҳнатарин мебошад. Қиссаашро шунидед ва бо диққат бошед, тамошо кунед сайри саёҳати моро, то ки як чиам бошад, аз шаҳри Макка бохабар шавед. Ин аз шаҳри Макка. Дар ин ҷо бисёр, хеле ва хеле бисёр аст авратҳое ки, яъне заное ки ба сару формаи суб сиёҳ шонда ҳастанд ва шайхҳое ки манфиат дар сарашон румоли сурх доранд. Ва дар ин ҷо хеле зиёд аст масҷидое ки мардум панҷ вақта намоз мехонанд ва масҷидое ҳастанд, ки рӯзи ҷумъа намози ҷумъа мехонанд. Бародарони азиз, ман ҳамина гуфтанем, ки компанияи Бургантур моро ба инҷо овардааст ва ба ин тури сафарие ки мо карда истодаистем. Хеле заҳмати зиёд кашида, аз ҳисоби худаш ва аз ҳисоби бародароне ки хайрхоҳ ҳастанд, чунин автобусҳоро ташкил карда, моро ба тамошои шаҳрҳои атрофи Макка бурда истодаанд. Ман худам, чӣ хеле ки шумо медонед, блогер дар шаҳри Екатеринбург ҳастам ва якум бор ин хеле шанс ба ман аз тарафи Худованд, барои ман шанс шуд, ки Худованд маро ба хонаи худ даъват кардааст. Ман аз вақти пур истифода бурда дидам, ки хеле вақт зиёд ҳаст, 14 рӯз. Дар 14 рӯз мо метавонем, ки бисёртар ва хубтар маълумот дар бораи ҳамин шаҳри муқаддас пешкаши шумо намоям. Аз ҳамин хотир бо ман ба роҳбари Бургантур, яъне гурӯҳи 1441, бародармон Тоҷиддинро хоҳиш кардам, ки каме мушкилӣ дорем ва рои он ки дар ин ҷо забони англисиро на он қадар хуб медонанд, илтимос кардем, ки ҳамин маълумоти пурра дар бораи ҳар он ҷое ки мо мерем, маълумоти пурра барои мо диҳанд. Ба он хотир бародармон аз мо сухани моро рад накарданд, ба хотире ки ӯ ҳама вақт дар хизмати хоҷиёни Бургантур аст. Аз ҳамин хотир гапи моро рад накард ва ҳар куҷое ки мо рафтем, кӯшиш кард, ки мо саволҳое ки метем, ба саволҳои мо худаш ҷавоб диҳад. Ва нафароне ҳамчун мисли ман, ҳамин ронанда, забони англисиро намедонанд, забони тоҷикиро намедонанд ва забони урду, форсӣ ва покистанӣ, арабӣ гап мезананд, ба мо тарҷума карда дод. Мо ҳам миннатдории худро ба он мерасонем, ки ташаккури зиёд барои нафароне ки наворҳои моро тамошо мекунанд, чунин имкониятро рад накард. Барои ин ки, бародарон, дар ин ҷо вақте ки мо дар ҳақиқат забонро надонем, ба мо мушкилиҳои бисёр дучор мешавем, ба мушкилиҳои зиёде дучор мешавем. Ва барои як Тарҷумон гирифтани мо ҳамроҳи худ соаташ 150 риёл аст, ки 150 риёл ба 33 доллар, шояд ки ба 33 доллар табдил ёбад, яъне қурбаш 33 доллар мешавад. Соаташ 33 доллар аст ва барои мо ин имкониятро надорем, аз сабабе ки мо на он қадар блогерое, ки дар сафи пеши ҷаҳон бошем, ки соаташро 30 доллар, 33 доллар дода тарҷумон гирем. Аз ҳамин хотир мо бародарро хоҳиш кардем. Бародар хоҳиши моро рад накард. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хеле хурсанд шудем мо, хеле ва хеле хурсанд шудем. Манам наворҳои беҳтарин ва суханҳои беҳтарин ва қиссаҳои беҳтарин пешкаши шумо кардем. Дӯстони азиз, ино ҳамаш ба хотири шумо аст, ба хотири шумо аст, ки шумо ҳам вақте ки ҳамроҳи ин бародар мебиёед, ҳамаи ин ҷое, ки дар навор мебинед, дар ҳақиқат ба чашми худатон мебинед, иншоаллоҳ. Ин бародарро номру телефонашро, номи ватсапш, номи имошро дар болои экран, дар описания мегузорем. Дар омада гиред, нависед, чӣ саволе ки доред, марҳамат, савол тиҳед. Мо барои чӣ такя ба ӯ мекунем? Ки ӯ метавонад ба саволҳои шумо аз Қуръон ҷавоб диҳад. Аммо мо бошем, танҳо вақте ки мо инамин биноро дида истодаем, инам бинои сафедо, агар аз мо пурсед, ки ҳамун биное, ки дар назди мақсад ман ҳамун масҷид буд ё ки хона буд, рангаш чӣ хеле буд, ман ба шумо мегӯям, ки сафед буд. Автобусе, ки шумо рафтед, чанд одам мебурд? Мегӯям, ки 30-31 одам мебарад. Автобусе, ки шумо сайру гашт кардед, чӣ ранг дошт? Мана, ранги кабуд дошт ё ва ғайраҳо. Ба ҳамин хотир, бародаро, саволое, ки шумо мехоҳед, саволҳои динӣ тиҳед, марҳамат, метавонед ба намози ҷумъа равед ва ба муллое, ки масҷид дали беҳтари мана бинед, бародаро, дар инҷо масҷид аст. We stopped it? No. Намегам. We not stopped it, да? ممنون. جزاک. شما قبلا نشده. Бародарони азиз, инам як масҷиде аст, ки пешкаши шумо карда истодаем.